салом алейкум ба ҳама бародарои муҳоҷири тоҷик. хуш омадед. ман дуруст гап якум бор аст ки дар ҳамин ютуб канал медорам, лекин бовар кунед бахшиши зиёд бародари азиз. як чизе ки нафаҳмиш мушкил аввалаш, лекин ба ҳар ҳол иншоалло ки хуб мешавад. хуб бародаро анамахел хуб аст мефирам ки хеле аз савол ҷавоб мекунем бародари азиз. албатта ки ҳама шумо медонед ки ман доктор Беҳрӯз Мамаҷонович айҷавру соатҳои рӯзои шанбе соатҳои 9 ба вақти Москва иншоалло прямои эфир мекунем ва чӣ саволое ки бошад бародарои азиз, саволотуна неста монед, иншоалло ки ба ҳар як саволи шумо ҷавоб мегардонем. оди саволои шуморо ман мехонам, аялла ҷавоб мегардем иншоалло. салом Берӯзака. ва алейкум ассалом бародари азиз. ҳувайдо Салим аст. салом алейкум. ва алейкум ассалом ҳувайдо ҷон. Салмон фарси рост гап нафаҳмидам. ва ассалому алейкум бародар доктор Беҳрӯз. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Азам Абубакр. хуш омадед бародари азиз. Миша. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сӯзи брат. Алҳамдулиллоҳ раҳмат бародарҷон. Сӯзи наздик худат корот хубаи ҳама сӯзай. шукронаи худо меша ҳувайдо. Корот тоин ҳамасоз и бародари азизам. Аниҷон сӯзи корот хубаи ҳама сӯзай. Рост гап имрӯз хостум занг занам аҳволот хабардор шем ки рост гап фаромӯш кардам. Сабаби кори бисёр фаромӯш кардам. бале экран ҳамон рост шумодум. Хай хеле чизе ки нафаҳмишад биҳад мушкил е. тин шуд респект брат. Раҳмати калом раҷон. ба шумо саломатӣ дар корҳоятон бурдуборӣ орзумандам. Азам Абубакр. раҳмати калом бародари азиз. раҳмати калом ба суханои хубтон. брат камтар дар бораи капчик маълумоте. як бургад бародари азиз саволта бинавис капчик маълумоте. ҳамин саволта ма нафаҳмидам. тона нишон кин. худма нишон додастем бародари азиз. копчик дар мекунад. Копчик. бародари азиз вақте ки копчик дар мекунад, як бор ба мо муроҷиат кунед. иншоалло ки мо мебинем ба ҳар ҳол баъд тавбаша иншоалло ки мегӯем ки чӣ намуд тавбат кардам дар кор. 1250 нафар рост гап 12 нафар тамошо кардастиям. ҳеҷ гап не. И дар оянда хуб мешавад иншоалло. ҳамин хел аст да бародару азиз. ҳамиқа кӯшиш мекунем барои бародарои муҳоҷири тоҷик. рост гап одамоеам ёфте мешавад ки мақсад мебураям як дизлайк мегӯяд чӣ мегӯяд мемонам. ҳеҷ гап не. иншоалло ки бародара ёфт мешаванд ки бо 11 та дигар лайк мемонам. рост гап бародари азиз лайк мемонед намедонед чӣ проблемаи шумое. ман кӯшиш мекунам иншоалло дар оянда видеои хуб ки мақсад фоидабахши шумо бошад ман дар канали худ бимонам, шумо тамошо кунед иншоалло. ҳеҷ гап надорам. салому алейкум раҳмат акай Беҳрӯз барои хизматҳои хайратон. саломат бошӣ бародарҷон. бароло ҳамаш хубе иншоалло. мо чӣ коре мекунем ки аз барои худо мекунем.
кайсар мекунӣ калинкара. Иншолло бародарҷон, ҳамаш ба муруру замон иншолло мо кӯшиш мекунем, мекушем соҳиби клиникаро мешавем иншолло дар шаҳри Москва. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарҳо нағз мешавам. Абдулло Раҳмат Калон, бародари азиз. Бародарҷон, нафаҳмидам чизе неси? Вайё кани бачаватон кун. Завқипик нази салом. Ва алайкум салом бародарҷони азиз. Салом алейкум доктор. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ростга бародари азиз, мақсади кушодани канали ман дар он аст ки ягон бемориро, ягон гуфтан дар бораи ягон беморӣ ба шумо хабардор кардам, нагӯи ин беморӣ ба кадом мисол монанда аст. дар ин канал фақат дар бораи бемориҳо ва дар бораи ҷарроҳиҳо ман сухан мекунам ва тамом. Ман ягон нияти дигаре надорам ва дар оянда кӯшиш мекунам иншоалло ки ҳар як мавзӯи ки бошад дар бораи бемориҳои дарунӣ ва берунӣ ва дар бораи ҷарроҳиҳо маълумот диҳам, чунки хай ба худ гирифтан як хуб аст барои инсон. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар Беруд дар клиника шумо анализ барои кир, меъда ва рӯда мегиранд? Албатта бародарҷон, мегиранд. Чӣ бане? Во клиникаи мо клиникаи Калон аст. Клиникае аст ки ҳамаи анализа мегиранд. Ассалому алейкум. Кадомиҳа дизлайк монда, конкуренташ ҳисоб мекунад. Бародари азиз, ман ҳечи конкурент ростгап эълон намекунам. Ростгап вақте ки мехоҳӣ ба як каса ёрдам расонӣ кун, вақте ҳамин дизлайка мебинӣ, албатта ки бовар ки зиқ мешавад. ҳеҷ гап надорам. Салому алейкум. Салом акай Берун. Кӯдакам 6 моҳ грижа дорад. паховая операция кардан дар кор. Духтур то яксолагииш нигоҳ кун, вале кӯдакам рӯз аз рӯз бисёртар гашт мекунад. Чӣ кор кунам? Чӣ маслиҳат медиҳед? Пешакирам. Солиҷон Рамазонҷон, бародари азиз, кӯдакат агар 6 моҳа, ростгап нафаҳмидам, 6 моҳа грижа дорад. 6 моҳа бошад, агар шумо ба мо муроҷиат кунед, номеро дар видеои дигар ҳастай, биёед. Ман иншоалло кӯшиш мекунам грижаша мисол операция мекунем, хуб мешавад. шумо натарсед ки кӯдак майда мисол. Ман аслан детский хирург ва взрослый хирург ҳастам. иншоалло кӯшиш мекунам ки шуморо дастгирӣ кунам ва новобаста мисол шуморо ва дигар бародароне ки ҳастанд. Мақсад шумо метавонед муроҷиат кунед. Мақсад дар бораи ҷарроҳиҳо, дар бораи бемориҳо метавонед муроҷиат кунед. Чӣ саволе ки бошад, чӣ мушкилие ки бошад, ман иншоалло кӯшиш мекунам ки ҳамаи мушкилии шуморо ҳал кунам. Лекин барои ин мақсад шумо метавонед мара як дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо чия меояд? Мақсад подписаться мекунед. халос исламский. иншоалло сабр кун духтурҷон, дасти шумо боло мешавад, чунки ҳама чиз бо сабр. Бале бародарҷон, Раҳмат Калон. Ака ростга вақте ки ман канала кушодам, бар ягон кас ман ростга ба ягон кас ростга ман конкурент нестам. Ман коре ки мекунам аз барои худо мекунам. ва як чиро нагуфта намонад ки ман худам дар оила як бача ҳастам. Барои падару модарам як бача ҳастам, хоҳарча дорам. ва соли 2014 буд, 13 феврал буд, ростга бародарам аз вақте ранги ману шумо дар ҳамин шаҳри муҳоҷират буд, бародарам аз дунё гузашт. Вақте бемор мешавад ба больница меравам. ростгап намедонам чанд рӯз хоб меравад, бародарам аз дунё
хай вақте ки пулш тамом мешавад, хай шумо медонед ки дар баниса хоб рафтан, вақте ки дар баниса хоб мерад 4-5 ҳазор дар ҳамон баниса вақте хоб рафта меходад. мақсад ҳамо вақте пулш тамом мешавад, хай баниса ҷавобш метаҳам. вақте баниса ҷавобш метаҳам, бародарам хай мегӯяд 3 рӯз меса дунё мегзарад. ин бародар раҷнои хидмат ки аз дунё мегзарад. ва рости гап ҳамон даврда ман дар душанбе кор мекардам, дар наҳон корпус. хай бародар аз дунё гузашт. моро рости гап баъд мо ҳамчун муҳоҷир шуда иса омадем. аввал хела кор кардем, хай азоб кашидем. рости гап ин фикрҳои канал кушодан дар ман набуд. рости гап да бародарои азиз, ин фикрҳо вообще дар сари ман набуд. вақте ки азоб кашидам, нигоҳ кардам ки намешавад. ҳар ҷо кор мекунем, хай кидати инвай. баъд гуфтам ки мехонам. хай албатта ки хондам, дар шаҳри Москва тамом кардам. кору фаъолият сар кардам. ба як хулосае баромадам ки мақсад ҳамин бародари муҳоҷири тоҷика дастгирӣ кардан дар кор. албатта ки ҳеҷ гап надорам. аз дастам чизе ки омадааст, рости гап ёрдам кардаастам ҳамаро иншоалло то ҳадди имкон. рости гап ман як худам тоқаям. шумо албатта медонед ки бисёр бар манам як мушкилиҳо вуҷуд меояд, лекин ман бар замми ҳамин мушкилиҳо ман кӯшиш кардаастам ки ҳамин мушкилиҳоро бартараф кунам. ва вақте ки бародарам ман бурдам ба Тоҷикистон, хай азоб ба шумо медонед ки вақте ки шаҳри Москва як кас бар Тоҷикистон мебарам, беҳад як қиёмат рости гап. ҳамин хел бародарои ман, ҳамин хел бародари ман, дигар бародаро рости гап дар ин шаҳри Москва бисёр мурдоша рости гап ман мебинам, дилам месӯзад. ва кӯшиш кардаастам ки шуморо ёрдам кунам, чӣ хеле ки бошад. ва баъзан бародарое мешаванд ки рости гап медуранд ҳақорат мекунанд, даштон мекунанд. бародарои азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳақорат накунем, даштон накунем. як хел бародаро ба номери дастии ман занг мезананд, бисёр гапҳои қабеҳ мезананд. ҳамин видео дар туда маъқул нест. бародари азиз, ҳеҷ маҳал тамошош накунед. ҳаст одамое ки тамошош кунанд. ман бовар дорам. хай барои ҳар як организация, барои ҳар як мақсад, ҳамин агар мисли давлата бигирем, мақсад ҳар як фирмаора мақсад аз аввал кушоданаш мисол ҳамхел мушкилиҳо дучор мешаванд. баъд оҳиста оҳиста мисол чуна мегиранд, мақсад бой мешаванд, мақсад буҷашон. ва ҳозир рости гап ман нигоҳ кардаастам, ҳозир мисол бисёр таҷҳизотҳо намерасанд. иншоалло ки мо дар оянда ин мушкилиҳоро бартараф мекунем. ва иншоалло чӣ хеле ки ман гуфтам, иншоалло ки мисол клиникаро мекушем, иншоалло ки эълон мекунем, ҳамаи шуморо иншоалло ман дастгирӣ мекунам. барои чӣ? барое ки мақсад ҳамин бародари худам ёш ки аз дунё гузашт, 29 сола аз дунё гузашта буд, соли 2014. албатта ки ҳамаи шуморо ман дастгирӣ мекунам. ва нагуфта намонад бародари азиз ки вақте ки шумо занг мезанед ба телефони дастии ман, вақте ки ман намегирам телефон, ҳамунҷода ватсапи ман аста. ягон мушкилӣ дора, барои ягон ҷарроҳӣ ё ки барои бемории раг шумо ягон маълумот мехоҳед бигиред, албатта ки шумо нависед. ман иншоалло ки дар ватсап ҷавоб мекунам ҳамаи шуморо иншоалло. ва баъзан бародароро ман мебинам ки рости гап бемории рак аз Тоҷикистон мегӯянд
дигар давлатҳои Германия ёки Ҳиндустон дигар ҷо мебаранд. Бародарои азиз, ина номери телефони ман, ина канали ман. мақсад шумо метавонед ки мисол ба мо раво кунед, бинем ки оё ҳамин бемории сиҳатшаванда ё сиҳатнашаванда. Агар сиҳатшаванда бошад, ман мегӯям ки албатта ки сиҳат меёбад. Бале, баред мисол расход кунед, соз мешавад. Вақте мисол сиҳатшаванда ки набошад, ман шуморо информатсия медиҳам ки бародарои азиз, ҳамин дар кор нест, набаред. Ё ак саволро мехонед. Салому алайкум. Сози радно. Алҳамдулилло, раҳмат калом бародарҷон. ҳазор та лайк. Ака раҳмат калом бародари азиз. Ака чизиқ мешавем мо катитем сеюм лайк аз номи ман. Иншоалло. Раҳмат калом бародари азиз. Худо нигаҳбон бош. Бароло доктор ваксинация кай мегзаронад? Ба гуфти ҳамин государства Россия ҳафтаи дигада сар мекунанд ваксинатсияра. Аввал духтуроро мегузоранд, баъд одаморо дигара. Ростгап ки намедонам то чӣ дараҷара ҳамин ваксинация против ковид действия мекунад. Ман ростгап намедонам. Духтурҷон ёрдам гуфтӣ кардам ё не? Я фикр мекунем. Рости гап ёрдам накардам. Шояд ки бародарои мо якум бор дар ютубро омадем, баромад кардем, ёки давирият накардан. оли мисол хай касоне ки манро мешиносанд, албатта воё давирият мекунанд. Касоне ки намешиносанд, аги ҷои ин эфири мо барои мисол конкурси ин хеле нест. ҳозир агар ман бигӯям ки як конкурса инвай сразу нигоҳ мегирӣ, мега картара парто. Не, ёрдам накардан. Рост гап ҳаминҷода бародари ман, ҳаминҷода хорда продакшн аст. Ага ҳамин бародарам ҳама вақт дар барма, ҳама вақт дастгирӣ кардааст. Раҳмат калом бародари азиз. Як мушкил мешавад, ман ба вайда муроҷиат мекунам. Хай шояд ки дастгирӣ кунад. Иншоалло ман умедворам ки бародарои азизи мо дастгирӣ мекунад, то ягон мушкилӣ дар саршон наёяд. ҳақура мекарда ки шама да зан мефаҳмем. Раҳмат калом Қосим Солиев. раҳмат калом бародари азизам. Бале доктор, ман ба фикри шумо рӯзӣ ҳастам. мегӯянд хубӣ кардан натони бадӣ накун. Бале, хай мегӯянд ку як қуввати некӣ надорӣ, бад макун, бар вуҷуди худ беҳад ситам макун. олимони худ гуфтанд, донишмандони худ. иншоалло ба хайр бошад ваксинашон. албатта ки фикр мекунам ба хайр аст, чунки шумо медонед ки ин ваксинаро вақте ки истифода мебаранд, аллакай государствои Россияро қабул кардаги барои халқ ҳечам мисол зарар овардани нест. ҳар як муроҷиатое ки мисол аз дигар блогерҳо мешавад, шумо оро бовар накунед. ва як чиро гуфтани ҳастам ки дар ҳамин бемори ай хитои баромад, ҳамин хитоя бо як ваксинаga ворид кардага дар Федератсияи Россия ба фикрам ки вайашам фоидаовар. барои чунки бинем ки хитоиё кам мурданд. рост гап ҳамин хитоиё албатта ки медонанд ягон чизи ваксинаи наст медонанд ёки доранд. нахуд ки тоҷикро дашном тияд. бародарҷоно, мо чӣ миллат ки бошем? бовар мекунед? ба худо қасам ай, ман сағираи бой нестам, сағираи камғали нестам. алҳамдулилло ки то ҳадди имкон ҳамон зиндагиро бурдаистам, кӯшиш карда бурдаистам. лекин занг мезананд, ҳақорат мекунанд. медонед ки як аламовар аст ки вақте ки як кӯшиши мекунӣ, як коре ки мекунӣ ки хизмати аввал бошад, вақтира ҳақорат мекунӣ, як аламовар аст. ва он видеое ки шайтона мондем, бароям шайтон бисёртар ҳақорат мекунам. хай
ҳамин ҳазрати пайғамбар буд. душман боша ки мо ки ҳастем. мо бояд дастунатем. бале бародар, даштон додани хислати мо бори мусулмон неста. ҳай мара шинохти доктор не ростга исламский мир мара ростга худатан нашнохта бародар азиз. акай берӯз мақсад касал шудам, шумо тавсия додем, иншолло шифо ёфтам. барулло бародар азиз, иншолло худованд ин ҳамаш аз ҷониби парвардигор буд. просто ман як тавсия додам. ҳамаша парвардигор, ҳамаш ба хоси аллоҳ мешавад. албатта ки ман кӯшиш мекунам ки уважение худам дар як сатҳи муайян монам. лекин шуна кадом шумо шам шуна капелан леко что-то ба ёдум неста. шуна капелан леко барои нами бародар ӯзи барои дар эфир биромадан медоне ки телефона кофтан гирифтам. ба як ҳолу зор рӯзгап дар прямой эфир биромадем. дар ҳамин ҷада рӯзгап 1250 одам ай. шумо метонем бародарои азиз ки мақсад ҳар як наворе ки ман меонам саволои худтона дар ҳамин прямой эфир не дар поёни комментарий монем. ман иншоалло ки саволои шуморо ҷавоб мегардонам. бо мегӯям ки чӣ кор кардан нархо. фаҳмидам. бале бародар азиз, узри бисёр бародари азиз, рост гап камтарак шояд ки нуқсони техникӣ бошад. ман рост гап пока гуфти гапе меёрасо ки сарфамш наверам ютуба. ин бародарои шуна хонаро кардем. салом миша. салом бародари азиз. ва алайкум салом бародари азиз. шуна хонаро кай хонаш рӯй кардаи шума? ва ано гуфта намонад бародари азиз ки ҳар рӯзи шанбе соати 9 ман иншоалло прямой эфир мекунам дар бораи ҳар як беморӣ. иншоалло дар рӯзи шанбеи оянда ман дар бораи бемории коронавирус медарам прямой эфир мекунам. шумо дароед саволои худтона нависта монед. 1-2 соат пеш ман пеш аз прямой эфир карданам менависам мемонам. шумо саволои худтона менависед. ман иншоалло ба ҳар як саволи шумо дар бораи бемории ҷавоб мегардонам. агар маълумоти хурдакам бошад эфирам барои шумо фоидабахш аст.
вале ҳичи ба ҳамин ҳар рӯз ба ҳамин бо касало машғулем, тавбати беморо машғулем. инҷа бародари азизи мо рост гап аз Тоҷикистон наомаданд. хуш омадӣ бародари азиз, балшои брат. ассалому алайкум брат, балшои брат салом. раҳмати калом бародари азиз, саломат боша. салом дарди дил ғариб, канали мадад подписаться кунам. гап нест, гап не, раҳмати калом. чӣ баъд ҳамин подписация будааст. камта сабр мекунем ки рост гап ман акай берӯз кай метавонам пешатон кӯдака ман гирифта равам. солиҷон, рамазонҷон, метавонед пагоҳ биёрен кӯдактонро бигирен биёрен. иншоалло маслиҳат мекунем, ҳамаш хуб мешавад. бана гуфта намонад ки як бор дар ватсапм бинавис, на пага соати чанд ман богӯмад ки хонада биги биёрш кӯдака. бана гуфта намонад бародари азиз ки иншоалло 400 бародар азиз кадоми занг назанед, прямой эфир биром, худам ман занг мезанам. вана гуфта намонад бародар азиз ки кадомест ки бемориҳо ранҷ мекашед, ё ки мисол ҷарроҳӣ кардан дар кор, пахои грижа, варикоцели, ё ки аз бемориҳои урологӣ танқисӣ мекашед, ё ки умуман кадом беморие ки танқисӣ мекашед намекашед, муроҷиат кунед. иншоалло ки ёрдами худам ба шумо мерасонам. иншоалло. салом доктор, барои кеҷа кадом дороро харам беҳтар аст? дарди дили ғариб бародари азиз дар ватсапи ман менависӣ. афир ҳамин савола манро додагӣ буд кадоме, ман фаромӯш кардам. барои кирми гиҷа ҳамин савол ба ман омадагӣ буд. афирам аз Тоҷикистон ҳастагидам. ман ҳатман менависам, ба шумо равон мекунам. ва илтимос мекунам бародари азиз ки касоне ки мақсад менависанд дар ватсапи ман ҷавобшон намегардонам, хафа нашавед. ман иншоалло ки ҳамаи шуморо саволотонро ҷавоб мегардонам. кӯшиш мекунам саволотонро ҷавоб мегардонам. хайр, рост ки ман як хел мутоқаем, шумо бисёре як хел вақто як саволни 20 савол мебиёяд аз як одам. барои 20 савол ман рост ки барои ҷавоб гардондан ҳам кори ба лисаи худам мекунам, ҳам бокунам саволои оро ҷавоб мегардонам. лекин иншоалло ман саволотонро ҷавоб мегардонам ва чӣ мушкиле бошад иншоалло ки ҳал мекунам. дар ин канали Ибн Сино фақат барои бемориҳо, барои ҷарроҳиҳо сухани дар бораи ҳамин чизо меравад. дигар ман рост гап ягон кори дигар карданӣ нестам. ва гуфтанӣ будам он вақте ки мақсад дар бораи як видео кардагӣ будам, агар шумо дида бошед, дар бораи клиника кишодам бародар азиз. онам номери карта майда дастгирӣ кунем. иншоалло шояд ки баъди як ҳафта 2 ҳафта иншоалло бо бародарон маслиҳат мекунем. кора сар мекунем иншоалло. номери ватсапа навистам, равон кардам бародар азиз. +7 кати мезанем.
Алло помогает своему рабу, который помогает своему брату по вере. Иншаллах, иншаллах, брат. Иншаллах, брат. ما خود خود امید دارم انشالله هر یک پیش پروردگار هر یک آرزوی کردن با مراد و مقصد و رسیدگیم انشالله که همین آرزوی دیگرم همین یک کلینیک شدن است بخشش زیاد برادر عزیز که در این ما کدام زنگ زد مرا کرد کشتمش برای چی کشتم برای که مقصد сразу ай прямой эфир меброяд алло аз шумо розӣ бошад барои хидматҳои холисонатон иншолло бародари азиз бахши брат ман иншолло баго агар бина вақти холигӣ дошта бошам иншолло ки вомехӯрем хеле эфир кунед бисёр хуб мешавад албатта иншолло ҳар рӯзи шанбе соатҳои 9 ман эфира сар мекунам рост гап намедонам кадоме аст занг задистай бародар азиз кадоме ҳастӣ ядам сабр кун ман худам баъди эфир ман ҳатман занг мезанам иншалло тамос мегирем ба ҳар роя телефон отдельно гирифтам накунам ира барои просто прямой эфир ва як чизи ногуфта намонад ки бародару азиз дар ҳамин шаҳри мазкурам хатнасурам карда ҳастем агар ки бошад ба дигарро расонем ҷоя безош нест ба филм ки кори хуб ҳастем ба ҳар ҳол шояд ки дигар бародарон надонанд яки гуфтамонам ба дрои нохиҷ гап надорам ҳамин канали ибни сино дроин подписатсия кунем барои подписатсия кардан рост гап хеле мушкил будааст бовар мекунед инҷа дар бародарое ки дар ватсап менависанд бисёр ин бародарон мара дастгирӣ кардан раҳмат калом ба он бародарое ки мара мисол дастгирӣ кардан ба прямой эфир биромадем рост гап ҳозир агар ягон канале ки мақсад барои конкурс бошад барои дигар чиз бошад рост гап нигоҳ мекунед ки ҳам 50-60 ҳазор подписчик дорам ман бовар дорам یکی دیگه هم ندارم 1250 نفر انشالله باور داریم که پادپیشکم زیاد میشود میتونیم با هر کدامی ها سوال جواب کنیم و چه سوالی که باشد در روی نویسیم انشالله سوالاتون رو جواب میگردونیم یک بینوش که و ویدیویی که من мондагӣ будам ростга бародар азиз якта видео назад видеоро бидуни дастгирӣ кинен клиника мекушам гуфтагӣ будам бидуни дастгирӣ кинен видеоро ва фикрам ки барои ҳар як кадоми мо шумо ниҳат хуб аст шояд намедонам бародаро бовар кунанд ё не рост гап дар ҳамин квартира бисёр бародарон мебиёянд ман дар ҳамин квартира бародаро қабул мекунам мақсад бичораҳо хайр баъзеша дар даруни мошин қабул мекунам балиса меравам раҳшона метавам балиса меравам мақсад хайр ноназаргирӣ мекунам хайр расора худто медонем слишком писанд намекунам тоҷик манора ман мигрант писанд намекунам ба ҳар ҳол ман кӯшиш кардазам ҳар як кадами бародари худмона бародаре ки тоҷика мусулмона алҳамдулилла ай дастам чизе ки омадааст дастгирӣ кардаастам
Салому алейкум, сози хуби доктор саломати. Соза. Бобоҷон Бобоев. Ва алейкум ассалом, бародари азиз. Раҳмати калом, худоро шикар. Мешава шумо соҳиб нас. Худованд ҳамеша созиши бародар азиз. Баъд чигар нуқта намонад бародари азиз ки хайка ҳама амри тақдир ман духтур шунамон. ин маънои онро надорад ки мақсад шумо бемор шида албатта пеши ман биёед. Худованд шумо сартон дарда набинад. Ман ҳама вақт гапи ман ҳамин аст ки сари шумо дарда набинад. ман ростгап халқи тоҷик хидмат беҳад дӯст медорам. умуман бародари хидмат дӯст медорам. Салому алейкум доктор Сози. Наздик куру саломоти. Ибодло Аҳроров. Раҳмати калом бародари азиз. Ин нав эфир дромадем. хостем ки як салом алейкум расонем ба ҳама бародарои тоҷик. кани чӣ гап хабар аст? майда. ва як чига нукта намонад бародари азиз ки нами видеое ки мошенник буд, рост гап ин мошенник хай дар ҳақиқат бемории эпилепсия дошта ку ба ҳар ҳол ҳамчунин роли играт кард ки баъзан бародарон мегӯянд ки доктор чӣ хеле доктор ки мақсад ҳамаи мисол диагноз монда натунистӣ. ва ман ба ҳамон бародарое ки намефаҳманд ман хеле ҷавоб мегардонам. бародарои азиз, вай бемории эпилепсия дошта. Ман нагуфтам оҷа. Ман гуфтам аввал рентген кардан дар кори сарша, баъд УЗИ кардан дар кор, баъд ташхис мондан дар кор. Ин просто так не. Бародар, ман миннатдорам. Духтарчам маззаш набуд. Файрод карда будам. Хона омада будем. ҳама сура иншаллоҳ кай бодло Аҳроров. ҳама шуба иншаллоҳ 100% ягон. ин ҳамаш бо амри худое. ин парвардигор фақат сабаб. ман як сабабгорам. беҳтарин инсон мешавам. раҳмат калом бародари азиз. шуморо беҳтарин инсоне. доктор, ман як паспорт ёфтам, расмашро ба шумо фиристам. дар эфир мегуфтӣ бародар. бале, бале бародар азиз, дар ватсапи ман парто, дар ватсапи ман иншаллоҳ ба ҳама бародарон мерасонам. бисёр бародарон ҷада бисёра академик боша иншаллоҳ все равно дар эфир ягон кас пайдо мекунад паспортча. доктор дарди дили маро тавбат мекунад. албатта ки ман дарди дили шуморо тавбат мекунам. чӣ ба не? албатта. ҳай бахшиши зиёд бародарои азиз ки яке агар суханои ноҷо бигӯм, бахшиши зиёд мепурсам. бахшиш. ки рост гап ман якум бора дар ҳамин прямой эфир баромадани ман рост гап бисёр ҳаяҷон медонӣ. ҳамин экран худи чӣ нестая. хеле фақат дар ҳаяҷоне ки ягон гапи ноҷо назанем. гапи ноҷо ку майла, ягон сухани ноҷо назанем. медонӣ баъзан ҳолатое мешавад ки маҳмадонаҳо пайдо мешаванд. мақсад ҳавои худшон ҳичро намедонанд. коре мекунанд ки ҳамун чизро пайдо мекунанд. мақсад ҳамун касае ки пайдо мекунанд. баъди як бародар савол додагия ки чӣ ба тиристория, доктори тиристория. бародари азиз, дар ин шаҳри Москва риш неважно. инами риш ки ман дорам, ино дар кор неста. Сами главное ти корито дар
چی خیلی کار میکنی و یا چرا نگفته نماند برادر عزیز که اینا با سر لباس کار ندارن. وقتی که تو دانشجویی میخونی اینا با سر لباس کار ندارن، با سواد کار دارن، فقط سواد خاطر اینا سر کار دارن. تمام. همکار من بسیارش خیلی ریششون کلون هست، ریشه کلون دارن که گفتی گپی همون رسول неприятнее. مثلا ریشه خیلی جرمون نداره لیکن مسلمان نیستن آخه. مثلا بروتوشون یه متری یک کار میکنن، هیچی یکان مشکلی نداره. خیلی برادر عزیز کو یک سوال تیکو من سوالاتون رو بخونم کو یکی سوالاتون رو جواب دادم میتونم خیلی. همجا برادر دوسته روزگار توبهش کردیم درست. هم برادرمون دیروز داشته این روز نامد چی بند من حیران میشم. هر یک انسان وقتی که توبت میگیره کورس لیچینی داره، باید کورس لیچینی بگذارد. و گفتنی هستم برادر عزیز که اگر شما مقصد یکان کورس توبت میگیرید شما حتما به زپزدن به چقدر توبتون رو گیرید. شما تصور کنید که همین ماشین مقصد هر 10,000 کیلومتر شما باید مسئله حلش کنید، باید یک بار تیو بگذارید. همین اتومبیل تمام کنید. هر یک انسان 6 ماه بعد میتونه از دکتر گذاره. و یک چیز رو نگفته نماند برادر عزیز که از شما در همی چه برای فقط بولی سرتون میتوان نه برادر عزیز همی همه جون توده زده گفتی گفت تمام توده زده گفت مبرودی و نگفته نماند برادر عزیز که در همی اینترنت برامده مقصد реклама کردن دورو. برادر عزیز من یک ثابتی من از برای همه شما وقتی که شما دورو خریدنی میشه پیش از دورو خریدن شما یک بار مشورت بگیرین از دیگر دکتران. درد دلی غریب دکتر من برای چی بسیار میخورم ممکن از سبب چی میخورم یا که میخورم هیچ خیلی نفهمیدم. دکتر من برای چی بسیار میخورم یک گرگه یعنی بسیار میخورم. بخشش زیاد برادر عزیز یک برادر زنگ زده گروس کرد خیلی تلفنشو برداشتیم. خیلی برادر عزیز خداوند صحت و خانه آباد باشید. همه وقت سر شما درد نبیند. ما که روز کمتر مونده شدیم
برای شخصی خودم میره میکنیم به هر حال همه شما دونسته گرید که انشالله هر هفته روزای شنبه من در افیر میبرم ساعت 9 و همه سوال جواب شما انشالله که جواب میگردونیم. خیلی با زنگ میزنیم مثلا یکم مشکلی باشه انشالله که مشکل شما را حل میکنیم. خب خدا نگهبانتون باشه. سلامت باشید.